ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. пӯшида нест ки дар пай ҳар як ҷинояти содиршуда ҳуқуқу манфиатҳои поймолгаридаи шахсе меистад. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро боз манзур медорем то ин ки шуморо аз оқибати ҷинояткорӣ ё ҳуқуқвайронкунӣ огоҳ намуда фаъолияти милитсия дар ин самтро нишон диҳем. сархати гузоришҳои барномаи имрӯза чунин аст. даҳшати гӯшношунид, писар қотили падар. مرا مزدنی بود. بعد من از کسان کردو برآوردم به ناحیه گلیش زدم. اجاره‌دهی حجره برای عملهای شهوانی. چند وقته گفتین که؟ یک ساعت از می‌بینیم. معاملات مواد طرفگری جوابگری دارد. боздошти сокини ноҳияи спитамен барои дуздӣ. хона дур омадам, ба тиреза дур омадам. номаълум ҳамҷа як одам хоб буд. Телефонша дидам, телефонша гирифтам, буромадам, бур рафтам. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба шарҳи пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ намоед. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров писари падаркушро боздошт намуданд. фаррух хамроқулови 19 сола, яка писар, донишҷӯ, ҳарчанд ақлу ҳушаш дар ҷояш аст, бо 7 зарбаи корд нафареро ба ҳалокат расонид, ки сарчашмаи ҳаёти ӯст ва қоматашро дар зиндагӣ рост кардааст. хело дардноку таассуфовар аст вақте дар байни падару писар номуросоӣ бошаду онҳо аз гиребони ҳамдигар гиранд. мақомоти милитсияи ноҳияи бобоҷон ғафуров ҷинояти гӯшношунидеро ба қайд гирифт, ки маҳз аз ҳамин гуна ноҷуриҳои хонаводагӣ сарчашма мегирад. шаҳрванд ҳамроқулов Фаррух Фарҳодович, соли таваллудаш 2002, истиқоматкунандаи шаҳраки ғафуров, яка писар, донишҷӯи коллеҷи тиббии ноҳияи бобоҷон ғафуров, ҳарчанд ақлу ҳушаш дар ҷояш аст, бо 7 зарбаи корд падари худ Фарҳод Бобоевич 47-соларо ба ҳалокат расонид, ки сарчашмаи ҳаёти ӯст ва қоматашро дар зиндагӣ рост кардааст. دیدم که مادرم رو پدرم ازنی بود که در تیز شدم و دویده رفتم، دادم رو کوچاک کردم، آغوش گرفتم. مادرم کارت رو از دستش گرفت، من دادم رو غلطوندم، دادم با چیزهای تیز میزدنی بود که شما از زدنی بود؟ همون لحظه شما مقصد زدنی بود؟ مرا میزدنی بود. بعد من از کسان کردو برآوردم به ناحیه گلیش زدم. ҷинояти махсусан вазнин санаи 29 ноябр дар суруғаи шаҳраки ғафуров, кӯчаи Собиров, ҳавлии рақами 32, манзили истиқоматии иштирокчиёни ҳодиса баъди нисфирӯзӣ рух додааст. тавре гумонбаршуда Ҳамроқулов нишондод медиҳад, ба ғайр аз ҳардуи онҳо дар вақти сар задани моҷаро модар ва хоҳараш низ ҳузур доштанд. аввал баҳси лафзӣ, баъд латукубу корткашӣ. натиҷаи ин моҷаро мебошад, ки ба марги падари хонадон дар натиҷаи ҷароҳатбардорӣ аз корт ба ӯзҳои ҳаётан муҳим анҷомид. оё шумо қасди куштор доштед? قصدم نبود، قصدم پدرم نبود. عقیده کارم پشیمانم. худи ҳамон рӯз Фаррух Ҳамроқулов ба таври фаврӣ аз ҷониби гурӯҳи фаврӣ тафтишотӣ боздошт ва ба шӯъбаи милитсия дастрас карда шудааст. мақомоти прокуратураи ноҳияи бобоҷон ғафуров аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда гумонбари ҷиноят дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тафтишоти пешакӣ таъкид менамояд, ки барои нафари ҷинояти одамкушӣ содир намуда омиле мавҷуд нест, ки сабукӣ оварад, зеро ҳаёти инсон дахлнопазир аст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи спитамен барои содир намудани дуздии бисёр лаҳзаина нисбати Отабоев Қобил Саитович, соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Истиқлоли ноҳия парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд.
гумонбаршуда нобаста аз ҷавонию қобилияти корӣ доштан маротибаи сеюм аст ки ба чунин амали беобрӯкунанда даст мезанад. услуби дуздиҳо ғайри қонунӣ ворид шудан ба хонаҳои истиқоматӣ ё иншоотҳои хизматрасонист ки он ҷо бо мақсади дарёфти пулу тилловорӣ ворид гардид дар сурати наёфтан асбобҳои маишӣ тасарруф мешуд. خانه در اومدم با تریزه در اومدم نامعلوم اینجا یک آدم خواب بود تلفنش دیدم تلفنش گرفتم بر اومدم بر رفتم гумонбаршуда қобил отабоев ҳаракатҳои ҷиноятиашро аз моҳи июл то моҳи ноябри соли равон то он даме ки милитсия дар паяш афтод идома додааст. масалан моҳи июл дар ҳудуди деҳаи Саидқалъа ғайриқонунӣ воридии 3 манзили истиқоматӣ гардида аз 2 то 3 адади телефонҳои мобилии соҳибхонаҳоро тасарруф кардааст. ӯ нишондод медиҳад ки шабона ба манзилҳои истиқоматӣ ворид шудааст ва ҷабрдидаҳои дуздӣ дар хона ҳузур доштанд. гумонбаршуда Отабоев Қобилҷон Саидович, зодаи истиқоматкунандаи Нӯи Септамбер, ҷамоати диёти Истиқлол, деҳаи Саидқалъа, кӯчаи Уришев, ҳавлии рақами 3, якчанд ҳолатҳои ҷиноятро содир кардааст ки яке аз ҳолатҳои мазкур ин бевосита ба дохили хонаи истиқоматӣ даромада 2 адад телефонҳои мобилиро тасарруф кардааст. машғул шудан ба бозиҳои букмекирӣ ва дилхушиҳои пурхарҷ гумонбаршударо ба ҷинояткорӣ тела додааст. такрор намудани одати бад дар баробари ислоҳнашавандагӣ маънӣ ба қадри ҳаёти осоишта нарасиданро низ дорад. айни ҳол дар асоси 5 далели тасдиқгардидаи дуздӣ нисбати Отабоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида бошад ҳам ин нуқтаи ниҳоӣ нест, зеро дар истеҳсолоти тафтишот далелҳое мавҷуданд ки изи содиршавиашон ба шеваи ҷиноятсодирнамоии гумонбаршуда ҳаммонанд мебошанд. чор аризаи шикоятӣ ба мақомоти милитсия нисбати Фарҳод Умаров, сокини 34-солаи шаҳри Хуҷанд дар хусуси доду гирифти пулӣ сабаб шуд ки дар асоси талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. насия ба даст овардани маҳсулоти мевагӣ ва напардохтани маблағи қарзӣ услуби тақаллубкориҳост ки милитсия ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. дар доираи санҷиши ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар маркази маъмурии вилоят ҳолати иҷорадиҳии ҳуҷраҳои истиқоматӣ барои амалҳои шаҳвониро ошкор намуданд. айни ҳол барои чунин фаъолият ки ҷинояти ахлоқӣ аст сокини 40-солаи шаҳри Хуҷанд мавриди бозпурсии мақомот қарор дорад. имрӯзҳо ба иҷора додани манзилҳои истиқоматӣ яке аз манбаъҳои иловагии даромад аст ки шахсон имконият дошта истифода мебаранд. аммо дар хотир бояд дошт ки чунин намуди дарёфти даромад набояд чаҳорчӯбаи қонунро шиканад. дар доираи санҷиши ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар маркази маъмурии вилоят ҳолати иҷорадиҳии ҳуҷраҳои истиқоматӣ барои амалҳои шаҳвониро ошкор намуданд ки ҷинояти ахлоқӣ аст ва моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ ҳамчун ташкил ва нигоҳдошти фоҳишахона ё даллагӣ ҷавобгариро муқаррар кардааст. ҷавонзани 40-сола сокини шаҳри Хуҷанд 10 ҳуҷраи бинои рақами 82 каср А воқеъ дар маҳаллаи 32 шаҳри Хуҷандро аз соҳибонаш ба иҷора гирифта фаъолияти соҳибкориашро дар самти меҳмонхонадорӣ бароҳ мондааст. гӯё чунин аст, аммо милитсия ошкор намуд ки дар асл дар ин макон зери ниқоби меҳмонхона даллахона ташкил шудааст. дар рафти санҷиши ҳуҷраҳои меҳмонхона кормандони милитсия дар 3 ҳуҷра ҷуфтҳои шаҳватпарастро берун оварданд ки бо пардохти аз 100 то 150 сомонӣ соҳиби шароит гаштанд. چند وقته گفتین که؟ یک ساعت از میبینیم. хизматрасонии соатбай ҳамчун услуби моилсозанда аз ҷониби соҳибкор истифода шудааст, яъне аз 100 то 150 сомонӣ маблағи пулӣ гирифта маъмурияти меҳмонхона иҷозат медод ки афроди шаҳватпараст муваққатан аз ҳуҷраҳо истифода баранд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ба ҳамин монанд дар ноҳияи Ҷабор Расулов марди рӯзгордида дар ҷои кориаш посбонхонаи хоҷагии нақлиётӣ аз фаъолият монда бар ивази маблағи пулӣ барои алоқаи ҷинсӣ намудан шароит фароҳам намуд. ин амали ҷиноятӣ низ аз назари милитсия пинҳон намонд. омода намудани шароит барои амалҳои шаҳвонӣ сабаб шуд ки милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов нисбати марди 58-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳия дар асоси
талаботи моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. Санаи 29 ноябр дар рафти чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян карда шудааст, ки гумонбаршуда дар ҷои корияш посбонхонаи хоҷагии нақлиётӣ аз фаъолият монда воқеъ дар кӯчаи айнии шаҳраки Меҳробод барои алоқаи ҷинсӣ намудан шароит муҳайё намуда, як ҷуфт мизоҷро ҷойгир ва ҳамчун мукофот 100 сомонӣ маблағи пулӣ гирифтааст. Ин дар ҳолест, ки гумонбаршуда бо ҳамин ҷурм соли 2016 суд шудааст ва оқибати амали худро медонист. ба ман 100 сомонӣ дода хоҳиш кард, ки барои чанд муддат посбонхонаро дар ихтиёраш гузорам. Ин хоҳишро иҷро намудам, ки милитсия маро боздошт намуд. каҷрафторӣ марди рӯзгордидаро боз назди қонун сархам намуд. ёдрас мешавем, ки ба даст овардани даромад аз хизматрасониҳое чун ташкили шароит барои амалҳои шаҳвонӣ, нигаҳдошти фоҳишахона, далагию занҷалобӣ тибқи талаботи моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ, ҷиноят муқобили тартиботи ҷамъиятӣ ва ахлоқ аст, ки ҷавобгарии ҷиноятӣ дар пай дорад. ҳарчанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон воридот ва муомилоти маводи тарфгариро манъ намудааст, аммо ҳамасола дар арафаи иди соли нави мелодӣ милитсия чунин қонуншиканиҳоро ошкор месозад. гузориши навбатӣ якчанд ҳолати ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб шудани шаҳрвандонро дар миқёси вилояти Суғд инкос менамояд. бо назардошти хавфнокӣ ва оқибатҳои нохуш чун оташангезӣ ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан дар Тоҷикистон муомилоти маводҳои тарфгарӣ манъ карда шуда, ҳама гуна кирдори алоқаманд ба маводи тарфгарӣ амали ғайриқонунӣ буда ҷавобгарии маъмурӣ ҳам ҷиноятӣ дар пай дорад. Аммо ҳамасола дар арафаи иди соли нав чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо баҳонаи дилхушӣ авҷ гирифта, асосан ҷавонону наврасон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. давоми таҳаи аввали моҳи декабр мақомоти милитсияи вилояти Суғд аллакай 6 ҳолати муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгариро ба қайд гирифта, маҷмуан 54741 адад маводи тарфгарии садодиҳандаро, ки маъмулан хлопушка мегӯянд, мусодира намуд. Масалан, дар ҳудуди шаҳри Бӯстон санаи 4 декабр навраси 16-сола хонандаи мактаб ҳангоми ба фурӯш баровардани 24000 адад маводи тарфгарӣ бо номгӯи Трения боздошт гардид. ба ҳамин монанд санаи 7 декабр кормандони милитсия дар ҳудуди ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳрванд Муллобоев Дилшод Муҳаммаҷонович соли таваллудаш 2001-ро барои ғайриқонунӣ нигоҳдории маҳсулоти пиротехникӣ боздошт намуда 24000 дона хлопушка мусодира намуданд. аз рӯи далелҳои ошкор гардида дар асоси талаботи моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти корҳои дохилӣ аз шаҳрвандон талаб ва хоҳиш менамояд, ки ба хотири ба даст овардани манфиати пулӣ меъёрҳои манъкунандаи қонунро сарфи назар накунанд. ҳамчунин муроҷиати мо ба волидон аст, ки дар ин самт фарзандонро назорат ва оқибати чунин амалро фаҳмонанд. наворе дар шабакаҳои интернетӣ таваҷҷӯҳи милитсияро ҷалб намуд, ки дар он муносибати бераҳмона нисбати ҳайвоноти хонагӣ саг дида мешавад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар пайи таҳқиқи навор шахсияти содиркунандаи чунин муносибати нороҳаткунандаро муайян намуданд. шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи санҷиш оиди навори шабакаҳои иҷтимоӣ, ки дар он шахси номаълум дорандаи 3 адад сагҳои зоти немисии овчарка гӯё дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд ба ҷароҳатрасонӣ ва нобудсозии сагҳои кӯчагӣ машғул аст, муайян намуд, ки ин рафтори нороҳаткунандаю ноҷо аз ҷониби шаҳрванд Темуров Ато Ҷураевич соли таваллудаш 1975 истиқоматкунандаи кӯчаи Давронбек Аҳмадбекови шаҳри Хуҷанд анҷом дода шудааст. паҳн гаштани навори мазкур дар шабакаҳои интернетӣ ва шарҳу эроди истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ милитсияи шаҳри Хуҷандро водор намуд, ки шахсияти иштирокчии ҳодисаро ҷиҳати пешгирии чунин амалҳои номатлуб муайян намояд. мавриди зикр аст, ки шаҳрванд Ато Темуров гирифтори бемории рӯҳӣ буда аз соли 1995 то инҷониб дар қайди маркази бемориҳои рӯҳӣ равонии вилояти Суғд қарор дорад. ном бурда қобилияти ромкунии сагҳоро дошта ҷиҳати омӯзонидан ва тарбияи сагҳои хонагӣ ба шаҳрвандон хизмат мерасонад. 3 адад саги зоти немисии овчаркаи дар навор инкос ёфта низ ба дигар шахсон тааллуқ дошта, танҳо ба хотири тарбияву ромкунӣ дар ихтиёри ӯ гузошта шуда буд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем, ки ҳолати гӯё ҳамарӯза машғул шудан ба нобудсозии сагҳои кӯчагӣ аз ҷониби Ато Темуров
дар шаҳри Хуҷанд воқеат надошта, танҳо амали якдафаина буд, ки бо мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ошкор ва пешгирӣ карда шуд. айни ҳол шаҳрванд Ато Темуров боздошт ва барои табобат ба маркази бемориҳои рӯҳӣ равонии вилояти Суғд дастрас карда шудааст. мавзӯи дигар, бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд бо мақсади таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракати роҳ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти маърифатии телефони мобилӣ гузаронид. зеро ҳангоми дораи воситаи нақлиёт ва гузаштан аз ҷодаҳои нақлиётгард, гуфтугӯ бо телефони мобилӣ омили мусоидаткунанда ба ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мебошад. аз натиҷаи чорабинии мазкур иттилоъ гиред. шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бо мақсади баланд намудани интизоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ, пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ ва таъмини бехатарии шаҳрвандон аз 22 ноябр то 2 декабри соли равон дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти маърифатии телефони мобилӣ гузаронид. барои коргузорӣ дар байни се категорияи иштирокчиёни ҳаракати роҳ, ронанда, пиёдагард ва мусофир, нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ дар якҷоягӣ бо қувваҳои ёрирасони мақомот, дружиначиёни ихтиёрӣ, кормандони ғайриштатӣ ва нозирони навраси ҳаракат сафарбар карда шуданд. ин ташаббус натиҷаи бардошт аз корҳои иттилоотӣ, таҳлилӣ ва фаъолияти амалия аст, зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки вақтҳои охир аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳангоми дораи автомошина ва пиёдагардон зимни гузаштан аз ҷодаҳои нақлиётгард, гуфтугӯ бо телефони мобилӣ ва истифода аз он зиёд ба чашм мерасад, ки чунин ҳолат диққати иштирокчиёни ҳаракати роҳро суст намуда барои рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат менамояд. ташкили суҳбату вохӯрӣ, насби лавҳаҳои иттилоотӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ нисбати қоида вайронкунандагон аз талаботҳои ин чорабинӣ буд, ки дар сатҳи баланд ташкил ва гузаронида шуд. давоми 10 рӯзи амалиёти мазкур, ҳайати шахсии бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 598 ҳолати истифода ва гуфтугӯ бо телефони мобилӣ зимни идораи воситаи нақлиётро ошкор ва бо дастрасии моддаи 310 қисми 3 кодекси ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон маводи маъмурӣ тартиб доданд. мавриди зикр аст, ки барои чунин ҳуқуқвайронкунӣ ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи аз 2 то 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо пешбинӣ шудааст. инҷо расидем ба интиҳои барнома. ҳарчи гуфтему нишон додем на ба хотири тақлиду пайравӣ ва пас задани шаъну шарафи касе, балки ба мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шумо тамошобини арҷманд аст. аз хатои дигарон биомӯзед ва роҳеро интихоб намоед, ки зиндагии шуморо файзу иқбол бахшад. то дидори навбати хайр.